سرخط خبرها. суд рӯзноманигор Аҳмади Иброҳимро ба 10 соли зиндон маҳкум кард. сафари президенти Эрон ба Тоҷикистон ва имзои 23 санади нави ҳамкорӣ миёни ду кишвари ҳамзабон. эълони 200 000 сомонӣ мукофот барои кушодани ду ҷинояти одамкушӣ ва имконияти ройгони касб ва забономӯзӣ барои муҳоҷират ба кишварҳои Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб барои шаҳрвандони Тоҷикистон. дуруд бинандаи азиз, ин нашри навбатии барномаи навиди 7 рӯз аз ЮРТЖ аст. дар ин нашр шуморо бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охир ошно месозем. бо шумо ҳастам Идибек Саид аз Душанбе. суди шаҳри Кӯлоб Аҳмади Иброҳим рӯзноманигор ва сардабири рӯзномаи Пайкро ба 10 соли зиндон маҳкум кардааст. ҳукм 10 январ содир шудааст. ин дар ҳоле аст ки як рӯз пеш аз расонаи шудани ҳукми ӯ муроҷиати ӯ ба раиси Маҷлиси Миллӣ ва шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ нашр гардида буд. Аҳмади Иброҳим моҳи августи соли 2024 дастгир шуда буд ва ба ришватдиҳӣ ба корманди Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, тамаҷҷӯӣ ва ифротгарӣ айбдор мешуд. ӯ дар номаи худ ба Рустами Эмомалӣ гуфтааст: дар умрам ба касе пора надодам, вале маро ба порадиҳӣ айбдор мекунанд. дар умрам тамаҷҷӯӣ накардам, аммо маро ба тамаҷҷӯӣ айбдор доранд. дар умрам ифротгаро набудам, балки тӯли 22 соли охир ба ифротгароӣ мубориза бурдам. чӣ гуна мани рӯзноманигор ва нависандаи 6 роман дар васфи Зардуштиён салафӣ мешавам. Аҳмади Иброҳим 63 сол дорад ва дар расонаҳои гуногун кор кардааст. ӯ соли 2012 рӯзномаи хусусии Пайкро таъсис дода буд ва роҳбарии онро ба уҳда дошт. Тоҷикистон ва Эрон 23 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расониданд. санадҳои нави ҳамкорӣ миёни Душанбе ва Теҳрон дар доираи сафари раисҷумҳури Эрон Масуд Пизишкиён 16 январи соли 2025 дар Душанбе имзо шуд. тибқи иттилои хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон, санадҳои нави ҳамкорӣ дар бахшҳои нақлиёт, фарҳанг, саноат ва технологияҳои нав, илму маориф, тандурустӣ ва ғайра ба имзо расид. пас аз имзои санадҳои нави ҳамкорӣ миёни ду кишвари ҳамзабон, Эмомалӣ Раҳмон дар нишасти матбуотӣ гуфт: мо таваҷҷӯҳи хоссаи Ҷумҳурии Исломии Эронро нисбат ба Ҷумҳурии Тоҷикистон қадр мекунем. ба таъкиди раиси Ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳаҳои тиҷорату иқтисод аз самтҳои дорои авлавият дар муносибатҳои дуҷониба миёни Тоҷикистон ва Эрон маҳсуб мешавад. Президенти Тоҷикистон ба имкониятҳои сармоягузории Тоҷикистон таъкид намуда қайд кард, ки дар ҳошияи сафари раисҷумҳури кишвари Эрон 13 санади нави ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорату сармоягузорӣ ба маблағи беш аз $450 млн ба имзо расид. дар ин нишасти матбуотӣ Эмомалӣ Раҳмон бори дигар ба қазияи Фаластин таваҷҷӯҳ намуда вазъ дар навори Ғаззаро фоҷиавор номид. ду кишвар аз ҳамдигар барои дастгирии ташаббусҳо дар созмонҳои байналмилалӣ ташаккур намуданд. Масуд Пизишкиён бо сафари дурӯза ба Тоҷикистон омада буд ва дар доираи ин сафар мулоқотҳои ҳайатҳои расмии ду кишвар, форуму намоишҳои гуногун доир гашт. муҳоҷират ба кишварҳои пешрафта бахусус Аврупо ва Кореяи Ҷанубӣ аз коргарзабондонӣ ва малакаи корӣ талаб мекунад. агар мехоҳед малакаи касбиятонро рушд дода, вобаста ба ёфтани ҷойи кор ва ё пеш аз сафар ба хориҷа машварат гиред. марказҳои касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар якчанд минтақаи Тоҷикистон курсҳои касбомӯзӣ ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯро пешниҳод мекунад. курсҳо аз 2 ҳафта то 3 моҳ давом мекунанд ва комилан ройгон мебошанд. марказҳои касбомӯзӣ 21 курсро пешниҳод мекунад ва ҳамаи шаҳрвандони аз 16 сола боло метавонанд дар онҳо иштирок кунанд. хатмкунандагон соҳиби сертификатҳои байналмилалӣ мешаванд ва ба онҳо дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷумла Британияи Кабир, Олмон, Кореяи Ҷанубӣ ва Аморати Муттаҳидаи Араб ҷойи кор пешниҳод карда мешавад. ҳамаи хизматрасониҳо дар марказҳо дар доираи лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбомӯзӣ ва имкониятҳои бо кортаъминшавии Вазороти меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва Бонки Осиёи рушд пешниҳод мегарданд. рақамҳо барои тамос дар зери экранҳои шумо. ширкати ҳавопаймоии Узбекистон Centrum Air парвозҳо дар хатсайрҳои Тошканд, Душанбе, Тошканд оғоз мекунад. ширкат эълон мекунад, ки аз 30 март парвозҳоро дар 9 самти нав оғоз мекунад. директори генералии Centrum Air Абдулазиз Абдурахмонов мегӯяд, тавсеяи хатсайрҳо як қисми стратегияи глобалии ширкат аст. нархи билети Тошканд Душанбе аз 850 000 сум баробар ба 716 сомонӣ оғоз мешавад. билетҳо барои парвозҳо ба самтҳои нав аллакай барои фармоиш дар сомонаи расмии ширкати ҳавопаймоии Centrum Air.com дастрасанд.
нурулло алиев дар набарди дуюмаш дар UFC пирӯз шуд. варзишгари муҳорибаи омехтаи тоҷик нурулло алиев пирӯзии дуввуми худро дар UFC ба даст овард. рақиби ӯ ҷо солески амрикоӣ буд. дар аксари вохӯриҳо алиев бартарӣ дошт. дар охир бо қарори доварон ғалаба насиби нурулло алиев гашт. барои алиеви 25-сола муҳорибаҳо дар доираи UFC аз моҳи феврали соли 2023 шурӯъ шуд ва дар ҳарду набард ғалаба ба даст овардааст. нурулло алиев дар корномааш 10 набарди бебохт дорад. мақомот барои ошкор намудани ду ҷиноят 200 000 сомонӣ мукофот эълон карданд. саҳифаи ахбори ВКД дар телеграм бо нашри як хабар аз номи раисияти кофткови ҷиноятӣ эълон мекунад, ки ин мақомот барои ошкор намудани ду ҷинояти куштор дар шаҳри ваҳдат 200 000 сомонӣ мукофот гузоштааст. ба навиштаи ин саҳифа, яке аз ин ҷиноятҳо шаби 6 ба 7 декабри соли 2024 рух дода, як сокини ҷамъияти чуянгарони шаҳри ваҳдат кушта шудааст. куштори дуюм 5 декабри соли 2024 сурат гирифта, дар натиҷаи он як сокини дигари ин шаҳр кушта шудааст. гуфта мешавад, шахсият ва таъмини амнияти шахси мусоидаткунанда кафолат дода мешавад. барои тамос рақами телефони 918 63 33 50 гузошта шудааст. вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии Тоҷикистон шаҳрвандонро барои кор дар Қатар даъват намудааст. вазорат рӯйхати касбу кори дар ин кишвар ва шарту шароити кориро нашр кардааст. ҳамин тариқ, тибқи эълони ин ниҳод, шаҳрвандони Тоҷикистон ба Қатар метавонанд ҳамчун мутахассис дар самтҳои зерин даъват шаванд: дар фермаҳои чорвапарварӣ, оператори калон, техники низоми механикӣ, техники низоми электрикӣ, лабораторон бо доштани таҷрибаи накам аз 2 ё 3 сол истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ва нӯшокиҳо ва ширҷӯшҳо даъват карда мешаванд. дар самти автомобилсозӣ ва таъмири автомобилҳо, мутахассисони назорати ҳуҷҷатҳои семинарӣ бо дипломи автомобилсозӣ, механики дизел, ёрдамчӣ дар амборҳои мошинҳои боркаш даъват карда мешаванд. аз ҷониби корфармо чунин афзалиятҳо пешниҳод карда мешавад: музди маош аз $500 имеа боло вобаста ба ихтисос, харидори чипта ва раводид, ҷойи хоб, хурду хӯрок, либоси корӣ ва корти нақлиётии ройгон, хизматрасонии тиббӣ. кор фақат барои шаҳрвандони донандаи забонҳои англисӣ ё арабӣ пешниҳод карда мешавад. сину сол аз 20 то 40 сола. барои номнавис кардан бояд CV-и худро бо забони англисӣ пешниҳод намоед. хоҳишмандон метавонанд ба марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар Душанбе ба суроғҳои хиёбони Айни 121 муроҷиат намоянд ё ба рақамҳои 225 0575 225 0221 занг зананд. бинандаи азиз, ин барномаи навиди 7 рӯз буд. моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ намоед. хайр.